Хароб нест. Чанд сум гирифти шакай мизораҷа? 4 6. 4 6 да. Молодец. Мол буд. Чанд гирифти ака? 1100. Соза тарбия, я? Тарбия чӣ? Чанд сумян ака? Савдо мешаванд? Зори соло. 7.5 бо савдо мешаванд? Закой хушрӯам. Ана ҷура қиш наметови ту. Ана ҷура қишқов. Беҳтарин. Чанд сумай? 5000 сомон ина. Қишқорам қишқора ёхи. Тага. Турш хо мера ёхи раби? Ёш будай? Чанд сола будай? Ҳа? Чори. 12 ушну. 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 Уша диди? Инеша нохани. Қабра, нохани. Апай ма чӣ кофти апа? Хеле кофти чанд кило ҳа? Чӣ мегам арафа? Хатия бачаҳои 150 сум. 8 20 меша бо. 70 чӣ бо башти чӣ? 15 кило бука кахли 60 900 меша. Го чанд сма? Ҳа? 4 бо савдо меша? Шир дора не? Сир? Бғыз бидай не го. Чанд сма ака ки? Чанд? 8000? 8 мегам. 8. 8. 8000 шума надодам? 7 ташкайса бо савдо мешаванд? 10000 сомон. Чанд сум мешавад ҳоҷӣ? Нақша чанд сум мегӯ? 20000. Чӣ кардам? Дониш зур мекунад. Иша чанд мегӯфта? Ишам 20, 20000 сомон. Бо савдо мешавад. Укала чанд? Чанд 20 бо савдо мешавад. Ина се табақаи рони хуб. Рониш буни хуб аст чабақа. Бист ҳазор сомонӣ мега бо савдо мешавад. Чанд сумӣ гирифтӣ ёро? Чанди? 11.5 ҳазор савдо шид ё ки гуфтест? На додеста я? Ина гови гусаладор нав зоидаги 12000 сомон. Ин гусалаш хове 12000 сомонӣ. Болои гусалаи хушро. 6200 сомон. Шаш ҳазору дусад сомон надодам. 7000. 12000 мега. Синошам хушро. 13. Чучуш. Иш 13 000, уш 12 000. Гусала майдак Аиша. 1400 сум мегӯем, 1100 сум қадия надорад, зиқ шуда. Ина се барай 2900 сум шункаеса инам. Чанд мегӯ хидака? 300 гуфтем, 350 ҷои пул. الله ممکن که حیاتانگی نفروشی. 4900 харидем. Чучухо чанд сумиян ё? Кадомаш? Ина ин пешги. 2,5 ҳазоро. Чанди карданашон ки надодӣ? Об 18 кардан. Об ҳамаша 18-ям. 1800-ида надода инами солоғора. Хелеш 8850 гуфта. Смиян ё? 6350, 6000. 6000 сума? Бо савдо мешава?